дар донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ҳамоиши илмӣ доир ба лоиҳаи байналмилалии Сиркулек баргузор гардид. Ин лоиҳа ба таҳияи барномаҳои таълимии инноватсионӣ оид ба иқтисодиёти даврӣ ва рушди устувор равона шудааст. лоиҳаи мазкур 11 донишгоҳ аз кишварҳои Осиёи марказӣ ва 3 донишгоҳи аврупоиро фаро гирифта барои зиёда аз 1100 донишҷӯ таҳсилоти замонавӣ фароҳам меорад. То имрӯз дар доираи он 27 модули нави таълимӣ таҳия ва барномаҳои амалкунанда навсозӣ шудаанд. дар чорабинӣ пеш аз 50 намояндаи муассисаҳои таҳсилоти олӣ, коршиносон, устодон ва донишҷӯён ширкат варзида масъалаҳои татбиқи принсипҳои иқтисодиёти сабз ва рушди устуворро баррасӣ карданд. раёсати донишгоҳ баргузории чунин ҳамоишҳоро дар рушди ҳамкориҳои илмӣ ва робитаҳои байналмилалӣ муҳим арзёбӣ намуданд. донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон дар татбиқи лоиҳаҳои дафтари Erasmus дар Тоҷикистон хеле муваффақ аст. дар ҳудуди 34 лоиҳае ки имрӯз дар Тоҷикистон татбиқ мешавад, донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон дар 9 лоиҳаи он шарикӣ дорад ва имрӯз мубодилаи донишҷӯён ва омӯзгорон дар дораи ин лоиҳа бо шарикони хориҷӣ хеле хуб ба роҳ монда шудааст ва имрӯза чорабинӣ ҳам гувоҳӣ аз он аст ки ҳудуди 50 нафар иттиҳоди давлатҳои мустақил Аврупо аз Италия, Фаронса, Олмон аз минтақаи Осиё ҷамъ омаданд ва мубодилаи афкор мебаранд. иброз гардид ки бо дар назардошти иқлими офтобии кишвар дар донишгоҳ ду нерӯгоҳи офтобӣ бо иқтидори умумӣ 19 киловатт сохта шуда, нерӯи тавлидшуда барои равшаннамоии дохил ва гирду атрофи донишгоҳ истифода мешавад. ҳамоҳангсозони лоиҳа аз Тоҷикистон ва Қазоқистон, инчунин намояндаи донишгоҳи Қарағанда саҳми донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистонро дар татбиқи барномаҳо назаррас арзёбӣ карданд. инчунин иттилоъ дода шуд ки дар доираи лоиҳа дар донишгоҳ маркази иқтисоди сабз таъсис ёфтааст. дар интиҳо иштирокчиён атрофи масъалаҳои иқтисодиёти даврӣ ва рушди устувор мубодилаи афкор анҷом доданд.